ها келин чӣ кард миёната қабда истодӣ? лобаяҷон, миёнам аз саҳар боз ғамдосадааст. як соат боз як тайм посуда шуда намешавӣ. унҷа бин нон як тамондагӣ халос. ҳамин то омадам ин нон тамом шуд нагӯям агар хамир намекунитон шумо ахлотон дониста. ам хеле сахт дар карсодааст ки ҳамин қашан ба зур карда истодам. фикри нона ҳозирашба накардам. имрӯз ашба аз мағоза гирифта бестем гуфтам. эркагиётонба истода намешад. давраҳои мо ба хеле гапкоро набуд. изо мекаштем мо аз хуштамонамон. тез ба судои шоидо рафта аспази хамир кардан шавед. биёдаҷон, имрӯз ашба нон накунам, миёнам сахт дар карсодааст, наметавонам, зурам намерасад. ҳечи не, дард меқабад як миён бо сар метиҳад. это нормально. эркагишба истода намешад. келинҷон чӣ кард? лобаяҷон, ҳечи не, миёнам камтар дар кардагӣ борин шусодааст. озӣ мегузарад.